салом дӯстон, инак ширкати дорувори софсавдо тахфифи солинавии худро оғоз намуд. Барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ё барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ба ширкати дорувори софсавдо муроҷиат кунед. Барои дархостҳои худро равон кардан аз сайти софсавдору истифода баред. Рақамҳо дар рӯи экран. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия барои соли нав то хонаи шумо бепул мебошад. Шаҳрҳое ки берун аз Россия ҳастанд дар муддати 2 рӯз доставка карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Имрӯза видеои мо оиди якчанд хабарҳои нав пешкаши шумо гардонидан ва хоҳиш мекунем ки то охири видео бо диққат гӯш кунед, шуморо низ аз хабарҳои нав бохабар бошед. Нахустин хабари мо оиди як ширкати ҳавопаймоии мусофирбари Boeing 737 ба дохили об афтиданаш. Ширкати ҳавопаймоии мусофирбари Boeing 737 дар ҳолати парвоз аз шаҳри Ҷакартаи Индонезия дар вақте ки парвоз мекунад мутаассифона ба дохили об меафта ва ҳолате ки парвоз мекунад пас аз 4 дақиқа аз ҳама радарҳои аэропорт и самолёт нопадид мешавад ва ногуфта намуна ки дар дохили самолёт ҳавопаймо сукут кардаашон 65 нафар аз ҷумла 12 ҳайати сарнишинӣ қарор доштанд. Касе аз одамони дохили самолёт зинда намонд. Яъне ки 65 нафар дар дохили аними ҳавопаймо будагиҳо ҳамаш мутаассифона ҷони худшона аз даст доданд ва 12 нафараш ҳайати сарнишинии дохили ҳавопаймо буданд. ҳайати сарнишинӣ ҳамун шахсиятҳоеро гуфта мешавад ки лётчик, стюардесса, ёрии аввалин расонидан, ана ҳамин шахсиятҳо 12 нафара ташкил медоданд ва дар расонаҳо омадагӣ ҳаст ки дар дохили самолёт ягон шаҳрвандони мақсад рус ё ки ана хориҷиҳо дигар нафарҳо. дуюмин хабари мо оиди ваксина гузаронидани шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон аз барои анаҳамии беморӣ. ҳозир ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунед. намояндаи вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳлати тахминии оғози эмгузаронӣ алайҳи бемориро дар ҷумҳурӣ гуфт. ба гуфтаи вай интиқоли ваксина ба ҷумҳурӣ метавонад аз нимаи соли 2021 оғоз шавад. яъне ки аз нимаи соли 2021 моҳҳои июн ё ки июл дар назар астай аз ҳамин вақт сар карда ваксина гузаронидан барои шаҳрвандои ҷумҳурии Тоҷикистон дар дохили кишвари худмон ба гуфтаи вазорати тандурустӣ оғоз мегардад ва ваксинае ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон интиқол дода мешавад барои 20% аҳолии ҷумҳурӣ мерасад ва ваксинаро нахустин кормандони тиб, муаллимон, шахсони аз 50 сола боло, инчунин шахсони гирифтори бемориҳои мазмин мегиранд, шарҳ дод вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон. яъне ки 20% аҳолии Тоҷикистон аз ваксинаи меовардагишон таъмин карда мешавад ва дар ҷои аввалин дараҷа шахсиятҳое ки мо номбар кардем бояд ҳамёра эмгузаронӣ кунанд. ҳар як нафаре ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва ба духтури дандон ниёз дошта бошанд, агар ба рақамҳои дар экран буда муроҷиат кунед. и духтури дандон бародари тоҷикай айноми юристи ҷе муроҷиат кун, скидкат мекунад. ҳамин тариқ дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо ваксинае ки дар нимаи соли 2021 бояд бигзаронанд 1 миллиону 800 ҳазор аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон эмгузаронӣ карда мешавад ва ногуфта намона ки аз оғозшавии ҳамин беморӣ то айни ҳол дар ҷумҳурии Тоҷикистон беморӣ баробар шудагӣ ба 13305 нафар ки аз 13305 нафар шифо ёфтагиянд 13153 нафараш. и як хушбахтияи баҳри миллати тоҷики дар як муддати хуб, дар як муддати кӯтоҳ ба осонӣ аз ин беморӣ мо шумо дар дохили кишвар биромадастем. ба ҳамин хотир то айни ҳол бояд ҳар яки мо шумо янамун қонуну қоидаҳои бемориро риоя кунем ва фикри саломатии худмона кунем. хабари навбатии мо оиди карантин эълон кардани сарвазири Британияи
кабир. хабари навбатии мо оиди маҳдудиятҳои сахт ворид карданд, яъне ки сарвазири британия аз сари нав маҳдудиятҳо дар кишвари худ гуфт ки дохил кунанд, аз сабабе ки дар якшабонарӯз айни ҳол баробар аст афзоиш ёфтани беморӣ ба 57 000 нафар ва британияи кабир эълон карда буд ки мавҷи дуюми беморӣ аллакай шадид дар британия рафтааст. ба ҳамин хотир аз сари нав ҳама ҷоҳоро маҳкам карданд дар британия ва дар ҳолатҳое ки зарурат ҳастай шаҳрвандош метавонанд ки ба мағоза ё ки барои харид кардани ягон дору ба берун бароянд. хабари навбатии мо оиди истеъмол кардан ё истеъмол накардани ғизоҳое ки барои беморӣ зараровар ё ки фоидаоварай ҳозир ба шумо мефаҳмонем. пизишк маводи ғизоиеро ном бурд ки ин намуд бемориҳо бояд онро истифода накунанд. дар ин бора пизишки терапевт номзади илмҳои тиб Екатерина нақл кард. онҳое ки ба марзии ин беморӣ гирифтор шуданд истеъмоли нон ва маводи нонӣ тавсия дода мешавад, яъне ки маводҳои нон ва истеъмол кардани зиёди нон тавсия дода мешавад ба шахсиятҳое ки ба ин беморӣ гирифтор шудагианд ва ҳамчунин мумкин нест ба ин намуд бемориҳо обҳои газдор ва нӯшокиҳои дорои оби мева метавонад ба дардмандони ин беморӣ таъсири манфӣ расонад, гуфт коршинос дар суҳбат бо российская газета. яъне ки обҳое ки ба мева тааллуқ доранд ин чиро дар назар дора, як мисоли нами сокҳое ки ҳастай бо меваҳо тайёр карда мешавад, ҳамин намуд обҳое ки тааллуқ доранд ба мевагӣ ё ки обҳои газдор мумкин нестанд. ва дар ин ҷаласа боз коршиноси рус қайд кард ки аз ҳама сахттар ва аз ҳама вазнинтар ин бемориро кадом шахсиятҳо мегузаронанд ҳозир ба шумо мегӯем. бо далели ноқис будани кори шуш ва паст шудани иммунитет тамокукашон бемориро вазнин паси сар мекунанд, яъне ки шахсиятҳое ки сигарет мекашанд ҳамин гуна шахсиятҳо ин бемориро аз ҳама дида зиёдтар вазнин мегузаронанд, чунки дар ҳолате ки тамоку одамизод истеъмол мекунад аллакай тамокукашӣ ба шиши одамизод зарари хуча мерасонад ва ба шиш ки зарар расонд иммунитети одамизод суст мешавад. ба ҳамин хотир ин гуна шахсиятҳо аз ҳама вазнинтарин бемориро паси сар мекунанд. ва ногуфта намонад ки 19 ноябр дар саросари рӯи дунё рӯзи тамокукашӣ эълон кардагӣ буданд, вале аз инҷониб аз инҷа пас 19 ноябр рӯзи даст кашидан аз тамоку пизишкон эълон мекунанд дар рӯи дунё, яъне ки ҳар як рӯз ба худаш як иде дорад. 19 ноябр ҳамин рӯза мондагианд ки рӯзи тамоку кашидана қатъ бигардонанд, даст кашидан аз тамокукашӣ. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. агар ягон саволи дигар дошта бошен саволҳои худтонро равон кунед. мо имрӯз барои чӣ фақат дар бораи хабарҳои рӯз гап задем, ба хотире ки мо имрӯз даромада комментариҳои видеоро тафтиш кардем, аз назар гузаронидем. боз ҳамун комментариҳое ки мо ҳаррӯза дар борашон гап мезанем, боз ҳамун комментариҳо зиёд равон кардагӣ буданд. ба ҳамин хотир узр мепурсам аз шахсиятҳое ки ба саволҳои худшон имрӯз ҷавоб нагирифтанд. хоҳиш мекунам бидроен видеоҳои пештараи моро тамошо кунед. маълумотҳои бисёр метавонед дар ҳамун саволҳое ки шумо додагиен, мисол дар бораи вид на жительство ё ки Россия рафтан ё нархи билет, умуман дар ҳамин бора саволҳо бисёр ҳастанд. видеоҳои пештараи моро тамошо кунед, ба саволҳотон ҷавоб мегиред ва агар ягон саволҳои берун аз ҳамин мавзӯъҳо боша, иншааллоҳ ки барномаи оянда ба ҳамин хотир саволҳои нав ва саволҳои пурмафкураи шуморо ма интизорум дар комментарияи нами видео бинависен. дар канали юристиҷаи обуна шидана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. то барномаҳои нав.